салом алайкум бародарои азиз. Ин дар ноҳияи вахш асал буда, асали ховалинг. Ина живой, ягон майда фанде фреб нест. илтимос бародарои азиз, навора то охирша тамошо кунед. Ҳамаша подробно фаҳмондагием, ҳамаша фаҳмида мегиред. Нарх навоша ҳамаша қоидави када гуфтагием. Илтимос то охирша тамошо кунед, мефаҳмед. салом алайкум бародарои азиз. Ин дар ноҳияи вахш асал буда, асали ховалинг. Ина живой, ягон майда фанде фреб нест. ҷое ки асал парвариш мекунанд, ай ҳамуҷа. бародарои ё худшон дар ховалинга, не ки айни ҳол дар вахш истодагиам. тарзи гирифтани асал бо ҳамин тарз мегирем, дар як зарфи тоза нигоҳш медорем. ана вақте ки як ҳамин зарфмона пур кардем, ба як аппарати махсус дорем ки ба ҳамон медозем, отработка мекунем. асали тоза карда мебурем. ҳозир ба чашми худтон мебинем. ина зарфи мо қариб тайёр шуд. мо кӯшиш кардастем ки барои шумо камтаракам бошад, тоби фаҳмо бошад. ина бародарои азиз, мо ира ҳозир мегирем, ба таҷҳизоте медарорем ки аз ҳамон отработка карда мебурем. ина ҳамин таҷҳизот. бародарои азиз, ина асали мо буромаде сай. чӣ хеле ки гуфтем, отработка шуде сай бо ҳамин тарз. ина асали мо тайёр шуд. вақте ки асали мо тайёр шуд, ҳамихели зарфотам мегирем, тапа тайёрш карда мемонем. аз 5 намуд донагӣ маҳсулот тайёр мекунем. бодом, тухми каду, писта, мавис, чормағз. инҳоро мо майда мекунем дар як зарфи тоза. аралаш мекунем. асалам ёда хушрӯ питатсак нагуфти гапо ки ҳамашна қоидави бичаспам. мо ҳамаша майда кардем. ина акн ҳастӣ бошад дар банкае ки 2 литра дохта шуда. ҳама ин нархошам наистагием хушру аҳамият бутем. саросма ношида ҳамаш қамият накарда наистагием. ҳамаш қоидаи ҳаст дар экрани шумо. 1 килои асали тоза 80 сомон. банкҳои мо чӣ хеле ки дидесен тайёр шид. ҳамаш 100% тоза. инаи банкаи мо 3 литрай. и мисол тайёр шудагӣ астай, асалш дохтагиай. барои заказ тапа тайёрай. ира як бародармон ай ғарибӣ заказ кардагӣ буд. ин закази ҳамон бародарай. иншалло насиб бошад, заказ шад, доставка мекунем. бародарои азиз, аз писта ҳам заказ қабул мекунем. холи писта просто камтарак қиматтар мешавад. бо ҳамин тарз мо доставкаҳоро отправка мекунем. бародаро, ин ҳамин доставкаҳо барои бачаҳо тайёр кардагием. ҳамин хели пакетҳо шумо ҳам метавонед заказ кунед. метавонем бародаро инаи хелишам заказ бикунем. дар ватсапи мо бинависен, ҳатман ҷавоб метем. нарх навоша мефаҳмонем, суратошо